Баъд ирӯз айку айлангарӣ бо бад мешидӣ, не ки ту ин ами хеле ман рӯйрост мегумад, ки валлоҳ биллоҳ таллоҳ пой ба тавратам гаштӣ, гуфтӣ ки адреса бити биём, гуфтам ки чӣ кор менем ё гуфтӣ ки ку биём бинемаш, дар ёши дакнишну надодӣ, намондиму бинемш, хай ку биём бинемш, озӣ тиллоӣ шид, чӣ шид, моҳичаи тиллоита биём бинем гуфтӣ, гуфтам ту ҳоҷӣ, гуфтӣ хай меём никоҳат менем. Ҳамада салом алейкум, дӯстон, Муҳаммад Шариф ҳастам бо шумо ва имрӯза барнома аз рубрикаи «Ҳаёти муҳоҷир». Лекин одаме дар ин барнома иштирок мекунад, ки аллакай мешиносенша. Бо ёрдами ин даҷҷоло ба мисли Момаҷону Лангулӣ хеле ҳам популярниш кардан. Шахсере ки ҳамчун ниёзманд муроҷиат кардагӣ буд, ино байни мардумда хеле ҳам паҳнш кардан, паҳн карданаш успеста бадномш кардан, номаша сиёҳ кардан ва ҳатто ба ҳамин дараҷаро ҳаракат кардаистанд, ки мехоҳанд пушти панҷараш кунанд ё ки чӣ ният доранд, ман намедонам. Хуб, лайк монданро фаромӯш накунед, имрӯз пурра дар ин бора гап мезанем. Акнун барои ором шидантон ва табтон болида шудан тавсиятон метавонем ширкати «Парвоз Авиара». Ин бародар дорад билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон. Ҳамчунин агар ки бихоҳем сарҳад бигзарем барои обновить кардани ҳуҷҷатҳои худтон, метавонем муроҷиат кунем. Муҳимаш оне ҳастае, ки бародар ба самолёт мегзаронад, хеле ҳам бехатар, зудтар. «Парвоз Авиа» муроҷиат кун. Хоб, чӣ гунае ки шумо медонем, бародаро, ин зана ма ина ҳамин видеое ки кардам, арзи дастаҷамъона пурра фаҳмондам, ки чӣ кор кардан, дар киҷоҳо туҳмат кардан, ба чӣ туҳмат кардан, суратҳои бараҳнаи ӯра дар ҳама ҷо паҳн мекунанд. Ина ҳамира дар эфири ма қатъи Бобоҷон будум, ман роӣ кардам, гуфтам, ки ҳамин чата ту роӣ кардагӣ. Бобоҷон гуфт: «Ҳо, ба ёд дорӣ, шунавидагӣ?» Охи дар иҷа сурат шавем, ина смс айхта. Чӣ навистагӣ? Апа, шинохти хута? Албатта, ин манам, ин ман роиш кардагиам. Всё закрыто, бародаро, дар ҳамин ҷа сурати ҳамин зана. Ва баъдан ҳолат аз инам даҳшатноктар мешавад, ки ин зана туҳмат ба оне мекунад, ки гӯё дар гурӯҳҳое, ки мамнӯъ аст дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, даст дошта бошад. Ҳамаи туҳматҳо барои чӣ буд? Барои оне ки ин зан омада аз ӯ бахшиш пурса ва ӯра таърифу тавсия кунад, баъдан метавонад озод бошад. Суханҳое ки ман дар инҷа гуфтам, Бобоҷон 88 метавонад бигӯяд, ки кори кардаи ӯ туҳмат нест, занере ки гунаҳгор кардагия бо гурӯҳҳои мамнӯъ дар аслам даст дошт. Лекин ман баръакс ира мегӯм, ки Бобоҷон 88 ин зана ба қавли оддӣ карда агар бигем, паставид мекунад. Далели ин корам мо дорем, ки чӣ гуна нақша месозад барои ба дом афтондани ин зан. Салому алейкум, Ҷамшед. Наму хоҳаре ки номша дар шабакаҳои иҷтимоӣ гирифтем, Мадина, бале, номери Мадинара шуморо кӣ дод? Илтимоссон мекунам. Бобоҷон 88. Дар охир кор ба ҳамин дараҷара меояд, ки и одама туҳмат ба хоинӣ мекунанд. Ира ма дар шумо нишон додам, ки Момаҷон худаш наоборот бо мухолифо даст дора ва далелира ма дар шумо нишон додам. Лекин ҳама як тараф, Момаҷон хаб меиста. Вақте ки ма Лангулира даъват мекунам, ки биё гуноҳота ё ки иқрор ша, ё ин ки ҳолат аида даҳшатноктар мешава, вақте ки панҷ ба яки Лангулира дар мардум нишон метиҳам ма. Момаҷон дар ҳамин лаҳза мехезаву видеоҳову записҳоеро мемонад, ки дар ҳамон видео ма гуфтагӣ будам, ки чанд моҳ пеш ин зана маҷбур кардагӣ буданд, ки ибрава пушти ӯора бигира, вагарна видеош мекунам гуфта партофтагӣ буда, даъватш кардагӣ буданд, ин зан рафтагӣ буд. Ҳамун вақта видеоҳоро ҳамун вақтам партофтагӣ буд, гашта удалить мекунам, бо ай сар мепартоянд, ҳамунҳоро бо имрӯз мепартояд. Чӣ гуна совпадение шумо дар ҳаминҷа дида наметонем, ки барои чия ин коро? Ҳамада маълума, яъне ки мо дар бораи Лангулӣ гап задаистем. Чӣ ба ки Момаҷон ин корро мекунад? Барои он хотире, ки якум договори ҳардуҷонибае, ки айни замон бояд ҳуши мардум аз Лангулӣ ба дигар тараф равад ва маҳз Момаҷон мехоҳам ин корро кунад, яъне ки шахсе шавад, ки ҳуши мардум ба ин тараф шавад. Лекин не, барномаи Лангулӣ рӯзои сешанбе ҷои худаш да ҳастай, антидаҷол да ҳастай. Лангулӣ қисмҳои баъдии панҷ ба як ша рӯзи сешанбе тамошо мекунем. Албатта, акнун гап мезанем дар бораи ана ҳамин воқеаву ҳодисае, ки шидагӣ буд бо ин зан. Пурра ҳамаи ин чӣ кор мешавад? Яъне ки мо дар асос чӣ гап мезанем? Якум, мо бояд чиро фаҳмем? Яъне ки ин зана туҳмат ба оне кардестанд, ки ин зан хоин бошад, дуруст? Чӣ гунае ки Момаҷон гап мезанад ва даст дошта боша, гӯё ки бо мухолифо. Хуб, лекин мо баръакси ҳаминро нишон додем, ки худи Момаҷон даст дошт, ва мо ҳама хеле нишон додем, ки имконияти хеле ҳам калон дорад, ки ҳамин кор сохтаи кори худи Момаҷон бошад, ва тасдиқи инро ҳам нишон додем дар видеои пешина. Ва маро дар ин корро гунаҳгор мекунанд, ки ин корро ман кардаиста бошум. Гӯш кунед шумо, бародаро, оё сабте ки суҳбат бо аъзои гурӯҳҳои мухолифо аст, ки дар бораи оне гап мезанад, ки номрои ҳамин зана Момаҷон ба ӯ додагиай, кӣ зангш задагиай? Ма? Салом алейкум, Ҷамшед. Наму хоҳаре ки номша дар шабакаҳои иҷтимоӣ гирифтем, Мадина, бале, номери Мадинара шуморо кӣ дод? Илтимоссон мекунам. Бобоҷон 88. Не, албатта, Аюб зангш задагиай, ма не. Яъне ки ман дар атрофи ин кор нестам. Чӣ рабт ба ма дора? Мефаҳмед, на? Одам ба ақл, албатта, ки мефаҳма. Иниш як тараф, рабт надоштанаш ҳамада маълум ай. Дуюм рабташ, яъне ки ин зан гунаҳгор мекунад ба оне ки и даст дора. Хуб, аммо дар рӯи экран ҳоло ман дар шумо нишон метиҳам перепискаи ин зана, ки аз одамое ки арз кардагиай бо уно, ки ира фиреб кардагӣ буданд, ки гӯё ӯ аз мақомот боша, ва гуфтагӣ буданша, ки чизе ки мо дар ту мегӯем, ҳамин хел гап зад. Чӣ гунае ки мемонед, медонем, видеоҳое ки Момаҷон партофтесай, аз рӯи варақ хондесай. Иам хатогии калония, дар ин бора гап мезанем. Яъне ки баъдан дар переписка шумо мебинед, ки ҳамин зан аз ӯ гуфтесай, ки шумо худтона одамои ин тараф гирифтен, лекин дар асл дига будааст ку. Пас аз ин мо хулоса мебарорем, ки ин зан бо ӯо алоқа надорад, ҳамкориам надорад. Яъне ки дар ҳамин ҷа 100% рад мешава хоин будани ин зан. Одами баақл да ҳамиш басанда. Хуб, дар ин ҷа нуқта монда накора. Баъде ки ҳамаеро мо муайян кардем, мегзарем ба саволи аввалина: пас чӣ ба ага не Момаҷони корро мекунад? Барои диққати, гуфтаестам ку, диққати мардума и тараф кардан аз мушкилиҳои лангулӣ. Ҳоло ман дар шумо дар ин зан сухан метиҳем. Бародаро, ма чойма биёрам, дар иҷа монум, баъд суҳбат мекунем. Ана, акай, худа чунин суханай гап зан, ки чӣ кор шид? Яъне ки барои чӣ хотир ман гуфтам, ки дар ин ҷа и худаш гунаҳгор ҳастай? Дар оне гунаҳгорай, дӯсто, ки вақте ки чунин конфликтҳо мешава, ҳамин одамера ки камтар агар слабый боша аз ҷиҳати фаҳмиши тафаккуруш, хуб мешаваша, ки дар ягон кор гунаҳгорш кунанд. Ин ҳамин одам дар ҳамин ҳолат ғалтид. Ман ира миллион бор гуфтам, ки гап наза, гап наза. Яъне ки коре ки мекунӣ, ҳеҷ кор накун. Ҳамеша ман ҳамин гапа гуфтагим. Чӣ кор бояд бикунам? Хехем кардесам, мегам, мегӯм, ки ҳеҷ накун. Ин ҳами худаш басандаа. Яъне ки дар ҳамон вақт зангаш мезананд, зангира ки занге ки сабаб мешава ин қадар мушкилиҳош, ҳамонро агар намегирифт, ҳамин мушкилиҳо намешид. Мевардора, оно чуна ки мекунад, яъне ки худ гап зад, чӣ гуна ҳамин мушкилӣ сар шид аз аввал? Мушкилӣ дар масъалае ки чӣ хел занг задан, фиреб кардан, ранги ҳамн бобои қанд мегӯянд, ки мегӯянд. Ин ҳамин мушкилиҳои този ки рафтест, ин мушкилиҳое ки ҳози ман дар ними аввали видео ҳамаша гап задам. Барои чӣ хотир ҳама аввал гап задам, ки ҳам мардум да бифаҳма, ҳам оне ки да бифаҳма, ман чира пурсидистам. Мақсад, якум бор ман бурмадам, дар шумо муроҷиат кардам, ба хотире ки мақсад кӯмак кунед. Дар ҳамон видео ман гуфтам, ки мақсад бобоҷон 88 худаш гуфтам, мардума ҳар хел гапҳо мезана, фуромӯш кард, ки худаш ай ки ҷо омадагиай. Бо ирӯз ба пули муҳоҷиро гуфтам бизнес кардай, мақсад хча гирифтай, ирӯз бо мардума издеваться мена, мега бӯи гӯи гов мекунӣ. Аво мана гуфтам, ҷавоб надод, кӯмакам накард. Ӯ ба ман қасди пешӣ надора. Ӯ ай даври духтариём, ай мақсад ҷахай гапҳо бисёре, ҳозир мегӯм ҳамаша. Ман то ирӯз ай гапҳоро назадам. Баъдан лангариам чанд бор навистам, хай, мақсад ҷавоб надод, заблокировать кардам. Ман ҳамин қа гуноҳи ман дар ҳамин ҷа чие, ки ино чӣ қамара чап қапидан? Якум боре ки ман боромадам, мақсад муроҷиат кардам ва ё мана кӯмак накардан. Лангари мақсад чанд бор да чиш навистам, дар прямой эфириш мехондан, ҷавобам намедодам, баъд заблокировать кард. Бобоҷон ама хушрӯ мешиносам. Бобоҷон ай ғарм, ай му қишлоқи Қазноқай, Қизроқай, дига ай қаҳрам, дига гуменим. Ай му қишлоқи ё Қизроқай, ё ай Қазноқ. Короче, и ай даври бачагиёш меомад, мерафт ҳаму ғарм, хонаи мо дар пеши ҳам мактаби ягай. Ира ман хушнӯ медунам. И як ҳафои ман сагалда горе мегашт, ки и ҳозир бо хелиш мебинӣ, бо даву ёшиш ай қадам маймун буд, бози қа хурдай, бо хуни муҳоҷиро бо меда дам карай хуб горе. Ана мақсад, аки гапҳо дар кор нестанд, бояд ки ҳақиқата мардум бифаҳманд, ки ӯ ай чӣ мақсад, дар дилиш чӣ бадӣ дорад. Ман признавать ам намекардам. Баъдан, мақсад, мо дар хонамо квартиран мегирифтем, дар хонаи поёнмо мо дар хонаи падарам зиндагӣ мекардем, дар хонаи поён, мақсад, квартиран доштем қати бачаҳои точкободӣ и ҳамкурси ҳамоно ҳай мерафт, меомадак. Мақсад, ман ира признавать намекардам. И бисёр, мақсад, дами мана гирифта буд. Хулоса, баъдан хай ман шавҳар кардам, ӯ шавҳари нам хай одами калоншаванда буд. Хулоса, ман инёро признавать ам намекардам вообще. Рост мегӯянд, бисёр дар комментариҳо менависанд, ки ӯ признавать намекард. Конечно, мақсад, ман гап назадам қатъи. Ия ман дар ҳеҷ мисол намекардам. И сага, ми саги кали бедандуни худозадара, ҳозирам ки боша, ҳамон хел чӣ приглакато кард, чӣ коро кард, дид ки намеша, бо ба ино бурмад. Баъдан, короче, хай, яка зиндагӣ ҳамин хел мушкилиҳо мешавад, ки ман аю якумги, мақсад, фарзанддор намешам, аю ҷидо мешам. Ман, мақсад, ҳама чиз чораеро мемонам, мебурам. Ана баъд вақте ки, мақсад, не, шавҳари дуюма мекунам, аи кӯдакдор мешам. Кӯдак 5 моҳа, мақсад, то ҳоли ба дунё овардагиш нестам, ки падараш хай дар тюрьма меғалта. Хай, ба ёро дар чӣ нақл карда будам, ки, мақсад, хай қарздор шидам, хонаро дар залог мондум, чӣ, мақсад, мушкилиҳо ба сар омадан. Баъдан ҳамаи кали момагила ӯро садқаи дига бобоҷон кунанд, кали қанчиқи момагила, чӣ хеле ки вай қанчиқ гуфта сода, ҳами қанчиқи момагила дар чӣ мебинам? Дар аэропорт мебинам. Ӯ мана хушрӯ мешиноса, хушрӯ мебинам, ҳам хел ҳайрон мешава. Баъдан баъд қатъи одамай ман пеш намерам, одами барма мегӯм, ки бира файручки барта бия хел. Ҳаракат, ҳаракат ки подробно, баъд дрози баъд нашава, чтобы ки мардум гӯш кунанд. Мақсади гапе ки оне ки ҳозир ҳами контакти тира бо ваё чӣ кардаеста, ҳамира мо бояд фаҳмонем. Ҳозир ман мақсади ҳамеша бигӯм, ки чӣ кор мекунам. Бармегарда, мега, ки мақсад, ма вақт надорам ҳозир, номрома бигирӣ, ба занг бизанӣ. Ба вақте ки номрошро метия, ман ҳамиқа занг мезанам, ҳамиқа менависам, мана ҷавоб наметия. Хай, лангаришам ҳамон хай заблокировать мера. Чандин моҳҳо менависамуш, ҷавоб наметия. Вақте ки Муҳаммад, ман дар худат ки мебирам, муроҷиат мекунам, ба мегӯ, ки чо иқа рӯз, мақсад, чӣ накардӣ? Мегӯм. Яъне ки ҳози гапҳое ки ман дар аввали видео гуфтам, ту такрор гуфтестай шумо. Молодец. Ана. Мардум моро ждать карда мешина, як гапа такрор гӯш карда. Молодец, гап зад. Тамом. Ба вақте муроҷиат менем, мехеза, онам хеле чап меқапас, меброра, ки ту чуа мана дар оҷо хел гуфтӣ, суратама меброра. Вақте баъди эфири худат ман ҳамқа гуноҳ кардам, ки гуфтам, ки мардума бӯи гов мега, гуфтам, худаш ай қишлоқ, гуфтам, имрӯз ба бӯи, ба пили мардум муҳоҷир, гуфтам, ака пири атру путр менахча мезана, мебироя, бо мардума издеваться дора, ки бӯи гӯи гов мена, худаш ай қишлоқ ҳаё худ чи ҳами як касигара пас мезана. Ҳамиқа гуноҳ кардам. Баъди ҳами, баъди видеои худат бирмад, манат шантажу мантажу жат, сурата дидӣ, сурата меброрем, ҳозир медонӣ, ки чӣ хели ваё шидаге мегире, ҳозир калаи хита мемона, я танаи дигара. Ту медонӣ падарат кияй, ту худат медонӣ хунагиёту киян, тай пишти экран бирмадӣ, даоҷа гуфтӣ, ту хиёл кардӣ, ки даракта намеоем, ина суратота меброрам, и хеле ӯ хел мекунам, падаратам шарманда мекунам хитам. Хайф атам кардам, бирмадам, бахшиш пурсидам, гуфтам, бугӯ, ки Эсем Шарипов даоҷа нотуғрӣ гуфта, ӯ мара гап ёд дод, и хелу хел кард. Ва мо хеле нагуфтам, гуфтам, ки хай, видеои мо пура набурмадай, бахшиш, бародаро. Баъдан худ раиса гуфтӣ, ки раҳмат, ки, мақсад, моро подставить кардӣ. Баъд худам фаҳмудум ҳамаи кора. Баъди ҳама и коро чанд бороҳо мана эфир кардам, мана фоҳиша гуфт, чи Бигалаев бурумадагуна, ки лангулиш кардам, беваи занша бировар, туҳмат кард, ки да Бигалаев ай қатим ӯ чуҷаи дигариш хестан, ҳар хел чӣ кардан, ки Муҳаммад, бо мегӯм, ки валлоҳ қасам, ай ман инака 4-5 сол шид, мақсад, ами чизоро истифода мебарам барои ба хона гап задан. Мисол, мо 2 сол пура даиҷаем, 5 сол зоид шид, ки ман чӣ надорам, имон надорам. Ята дигарашам бурумадо, туҳмат кард бар номи далераш. Ина киям Бигалаев, мегалаев ҳама сарфаро намедам. Хес мана туҳмат кард, чӣ қамна бадном кардан, чӣ чӣ кардан, дидан, ки хаб наменем. Ҳар замон занг задан, ман сарта метрошам, калата мегирем, мебарам, дар ҷангало мепартомад. Ана и хелу хел ҳам қавгавар эй кардам, дидан, ки нашид лангуришам. А бобоҷон не, бобоҷон мана жад накард, бобоҷон фақат. Ҳаминора таҳдид ба тоҷикӣ бугум, барое ки ман маҷбур мешавам, ки дар монтаж ёра пикать кунам, барое ки Ютуб маҳкам мекунам. Фақат мақсад таҳдид кардем. Лангулич ҳоли записош бисёр ҳастанд, мепардомад. Ана сарта метрошем, ту як и хели, ӯ хели фоҳишаи, ҳар чизи. Ӯ мана надида буд, мақсад аввал ҳамин хел гуфт. Баъд баъдан ба ҳеҷ ранг ки нашид. Бобоҷон худаш гуфт, ки набро дига канали СМ Шарипов, ман худам тара кӯмак мекунам, ман ҳама корро буд мекунам, набро. Хай, баъди и корҳои кашокаш, мисол, шавҳарам занг зад, гуфт, ки и қапапулиар никарихта, мақсад ту як бор иҷозат пурсида будӣ барои сбор кунӣ, бира гане пеши ҳамун Лангулии бобоҷон. Тамом, ҷавоб додам. Баъди мо ҳар демо видео ки кардем, баъди и видео бо хестан эфир каранд, бо ҳар гап гуфтан, дидан ки хаб намекунем. И дафъ нашид, ба хоино поставить карданд. Чӣ хел поставить карданд, Муҳаммад, ки мақсад гапам дуруст шид? Як рӯз, 3 июл, 3 июн буд, занг мезана якта номер. Ма ба худо қасам, намефаҳмам, ҳамин плюсш мебинам, хиёл мебинам ҳамаш номери Россия ҳа. Занг мезана, хушрӯ салом алейк мекунам, хеле дорам ки одами хеле бамаънӣ воре. Ана хай, ки Бобиева шумое, Мадина? Ҳам хел мегум, ҳо. Ӯ чӣ хел номи фамилияра ҳамара, и кори бобоҷон ки набошад, ному фамилия мана Ҷамшед ягиҷо метона. Вообще Ҷамшед ма дидагӣ набуд, ки ман киём. Баъд салом алейк мекунам, мега, ки мо, короче, ай чием, ай аппарати президентему, коркунои мақсад чием, амниятем. Мо фақат кия гӯш мекунем? Мо фақат президента гӯш медем, тамом. Хулоса, биё, арзу шикоятра мегирем. Чандин занакҳоро ино ҳамин хел кардагиянд, чанд рӯз ҳамин корҳоро бурдем, фақат худат мондӣ. Мегӯм, ки ма вай уже ариза кардагием да амният. Мега, ки дар кадом амният? Мегӯм, дар Тоҷикистон. Мега, ки да ки? Мегӯм, хай, фалон ҷода. Мега, ки не, мо худмон чӣ мекунем, мо бояд худмон бинем, мо одамои сафоратем. Дар коша мо квартирата отдельно мегирем, мақсад беташвиш ё тасоз мекунем. Биё, ту ариза бинависа, ба сардора бирава, и хоинай бобоҷон, бояд биқапанаш. Ба мегӯм, ки хоинай? Мега, ҳо. Гуфтам, хоин бошад, тамом мекунемаш. Баъд мега, ки бинавис, короче, ручка, варақ бигӣ, бинавис. Ман ҳамиҷа беақлӣ менем, ки ҳамуро як бор ман намегум, ки тихта нишон бити ё дастварента нишон бити. Ақл ягиҷо мегам, занак муш роза ақлиш кам, на самом деле ма ақлам камай, ба худо. Баъд мегирам, хай, ручка, дафтара. Мега, ки бинавис ариза, ки ман мақсад ҳамкории қатъи шумо сар кардам, мақсад ба хоҳиши худам ҳамкорӣ қатъи дар Кумитаи амнияти миллӣ сар кардам. Хайм, намегирам, менависам як лист, дуюм лист. Мега, бигӯ, ки мақсад падари манам ҳамонҷа кор мина. Мегӯм, падари ман мақсад дар амният кор намина, охи вай дигар соҳадаай. Мега, не, падарат кор мекуна, мақсад бигӣ, бинавис. Уҷа мегирем, ура менависам. Бас бо тае мегарда, мега, ки бинавис, короче, ки бобоҷон тра як хонаи танҳо гирифт, бурду, мақсад қасиш зиндагӣ кардӣ беникоҳи мусулмонию. Тра ҳамин гапҳоро гуфт, ки мақсад бояд ман ӯ тараф бигрезам, бирам. Ана баъд тай тай дисевай гирифтем. Мегӯм, ака, чӣ хел мана ягон вай кор, ягон кор кардаги нестай. Мега, ки ту бояд ҳамин гапа бизанӣ, агар ту гапа назанӣ, моро дастгир карда наметавонем. И сухани дандоншиканай, мақсад тез сардор дар ғазаб меояд, мақсад дастрош намегирам, меонаш. Мегӯм, ки ман асосан қаҳрам бисёр ба лангулия. Мега, лангария тараф му лангария рӯз пас дар ВКД мебинӣ, мақсад дар чӣ. Нигоҳ кунем, бародаро, ки агар аз ҳамин рафти ҳамин кор ман дарак меёфтам, ҷош дар одама ман мекардам, ки бест, яъне ки одам аз чунин гапҳоро ӯ тараф беста. Ман мегуфтам, ки дар умум ҳамаи одаме, ки ношиноси гап мезана, ти як одаме ҳасте, ки неми хеле даҳани вози любой тараф то метан мераванд. И одам покиза гап мезана, қатъи ӯ и кора ҳамара мекуна. Баъде ки Момаҷон уже мефаҳма, ки чангакша уже моҳи хурдагиай, баъд и одам дар тараф туруп мезанаву чӣ кор кунаму, баъд мебура и тараф админ и тараф чизода. Инем тари одама, инеми ошибка калони ами одам аз аму вақте ки якуме ки арз кардагия, баромадагия, то инами рӯза ин ҳами хелае. Инами ударе ки ба сараш шид аз хотири нами алоқаш, хиёл мекунед то ҳозир ай ба ақл шида? Не, не, инами ҳозир дилхоҳ одамтон инамра дар Телеграм бинависен, бояд тарафи дигар товуш метен, гарантиятон метам. Ман ира барои чӣ мегӯм? Ша, ки худ ҳами ҳолат, ҳами сухани ма даркш куна, бирасаша. Не, ки не, не. Ва барои твар будани Момаҷон, барои ин хе одамои тварранги Момаҷон Лангулӣ, як луқмаи тайёре, як луқмаи тайёре, ки ҳардаш, ҳам Момаҷон, ҳам Лангулӣ, мехостанд ира бигиранд, бибаранд, корборша ҳал кунанд. Ҳардаш ҳамин қадар меҳнат карданд, натонистанд шағалтонда. Не ки аи тараф худша қабида тонистагиай. Ман ҳамешаам фикр мекунам, ки иштам ба хотири оне натонистанаша ғалтонда, ки дар иш аллакай ман медонистам, ки ӯ товуш додаистиян. Агар ман ҳамешам намебудам, мегуфтам, ки ӯ тову додаистиян, проблемат мекунанд, мумкин ае, ки дадоми ишам меғалтид ба мисли ишам. Инами хел одамае. Ина что бидонеша, ки кияй меган шаку шантажёру монтажёру дигар дигар поставщик. И ягон поставщик айдасти ҳеҷ хок нами, айдасти поставщик, аями поставщик меброя. Я даани возай худ қарӣ мешава, худ хафа мешава. Мада фарқ надорад, чунки ман аллакай монда шидагим. Аями одама фаҳмондана гап наза, гап наза. Я проблемаш мекунам, мега чӣ кор кунам? Ба номи Аллоҳ мегумша, ки коре ки ту метавонӣ карда, ҳичи накарданай, ҳичи накардан. Барои чӣ? Барои он хотире, ки бинг ту бугу, тура проблема мекуна. Ҳам бинги худат ҳамира меган шантажнику монтажнику поставщик. Туғуриш кардани шидан хостан, бубаран, зинош кунан. И одам мара гуфт, ки ҳамихелӣ кардесиян, чӣ кор кунам? Ман аллакай ё метарсам. Ман гуфтам, сабт чон ки барои мабодо инеми қакорай тамом. Ана нашоти аз даҳани возии худаш чӣ гуна проблемаш кардан давом тиака. Баъдан мега, ки мақсад бугӯ, ки мана ҳама хеле хонаи танҳо бурда, беникоҳи мусулмонӣ қатим сери зиндагӣ мем, ки ака ман набурда, охи мақсад ягони суси нестай. Мега, ки не, ҳам гапа бугӯ. Ин одам ба ақл агар мешид, агар ҳам одам ба ақл мешид, хитр мешид, мисол пастав ягон чи ба ақл одам корера менависад, чизеро мега, ки нест. Не, албатта. Ва ба я паҳати дигаре, ки и корда Момаҷон гӯё мара хуш кардаиста боша. Э, Момаҷон, ту гӯш ки, ман ранги ту ӯ ба ӯ дараҷара беақл тупой нестам, ки чизи набудагира кунам. Ман никогда дар ҳаётам ягон одама ба ягон чизи набуда туҳмат накардам. То ошто ки мехези, мегӯ, ки лангули ира худша ҳақорат кардай, мада мондайша, вай приколай. То ошто ки лангули тира ҳақорат кардаистай, вай приколай. Ҳамада маълум ае, ки лангули тира ҳақорат намекунад. Ҳамада маълум ае, ки мара ҳақорат кардаистай. Ман бояд ҳама хемонам, ки мара ҳақорат кардаистай. Яъне ки чӣ хел шумо ба ин кор худтон оправдовать мекунед, ки лангули тира ҳақорат кардай, ё ки лангулиш мегӯяд, ки ман тира ҳақорат кардам, ту бимон, ки ман тира ҳақорат кардам, ту чӣ ба ӯра мемонӣ? Ба да чиво тупои, да чиво беақланд? То ами бобоҷона гом намерам, амира мегом баъд. Халосм кунене. А оне ки қатъӣ гап задаистӣ, оне ки чӣ кор кардаистӣ, ҳамаиш реальный. Ман сохтакорӣ ҳеҷ вақт намекунам. Масқаратон мекунам, ҳо, приколтон мекунам, но сохтакорӣ намекунам. Кореро ки прикол мекунам, кореро ки масқаратон мекунам, иш маълумай. Лавотиним қадари суб сурх, суб сурх, ҳамада маълумай, ки приколай. Ман нагуфтесам, ку лангули лавша гумношка кардай. Бародарам, алҳамдулилло, танав кардай, қандо табза. Яъне ки сохтакорӣ ман никогда намекунам. Ба ин дараҷаро беақлие, ки кардагиай, ин намуд кора, ин намуд кора тупойтарин одами рӯи ҷаҳон намекунад. Тупойтарин, самый последний тупой намекунад, ки бугӯ, ки ман хатиу 3 рӯз будам, дар ҳоле ки набошӣ. Не ки ҳамаи як тараф, ҳамаи як тараф, ҳами Момаҷон худаш твар ки набоша. Яъне ки ин занам ҳамин гапа гуфтаестай, ки ҳамин кор набуд, ҳамин хел дар қапқон ғалтид, лекин ӯ боира хоин ка гуфтаестай, дар ҳоле ки мо медонем чизере, ки и хоин нестай даи байн. Яъне ки худаш фреб хӯрд, худаш фреб хӯрдагиай. Пас чӣ ба Момаҷон то охира шабида рафтаестай? Барои он хотире, ки ҳар як коре ки мо мекунем, бояд ки як смысл дошта бошад, дуруст, як мотив боша. Дар ин кор дар Момаҷон мотив ҳаст, чунки ташкилкунандаи кор худи Момаҷонай. Инем хадарай мотив. Вагарна мотив набоша, хитон дар хитон як савол бутен: чӣ ба ма дар хати лангулӣ кор дорум, хати лангулӣ проблема дорем, чӣ ба Момаҷон дар байн мебурояд? Ҳамада маълумай. Бо чизере, ки чанд моҳ пеш буд, вақте ки ҳамин зана файрод кардан, маҷбур кардан рафтак, ҳамон вақт буд. Ҳамон вақт ҳамин записҳоере, ки ҳоло баровардаистиян, ма бошум ба ҷои ку мада. Ҳамон записҳоере, ки ӯ вақт баровардан, ма дар бораи ҳамо бо видео кардагим, биташон кардагим картаҳошона, ҳамон записҳошона бо мебуроранд, бо мазгӣ мекунанд изана. Барои чӣ? Барои он хотире, ки и зан броя канали ма. Мо дар ин бора гап занему, ҳуши мардум аз лангули дигар тараф шавад. Инем хакорай, лекин хуйвам, хуйвам. Ина ҳози баромад и занак. И занак ҳар рӯз баромада наметавона. Канали ма баромад, суханша рад накардум, панод ба худо. Ана аки сари найза шаб кардан мегирам далчи лангулира, всё. Ба мега ки биё бугу, мегум ки не, намегу. Мега ки тра дазбор СМ Шарипов чанд сум ҷамшид? Мегум ки хай намеқа ҷамшид якм бор. Мега дим бор чи, уже медунам. Мегум ки дим бор хай меқа. Мега чекша метунӣ мина партой? Мегум ки не. Мега хай баъдан ай банк буги партой сусу. Хай мегум, ман наметунам бирмадаву, хай мебинем. Ба мега ки медунӣ ки мама ки бобоҷон айнумад 1 800 000 ҷамъ кард зибор. Ба мега ки рафиқ сардор кубин чанд қай мега. Мега баъд бо овози касе ҳис мега ки мега 1 800 000 чанд ҳазор дар мақсад ҷамъ кардаге, бо наличи ҷамъ карда. Мегум, мана ягон сум додаг нестам. Мега ки медонам, мардума мақсад гуфта ки хай нака ниёзманд ай духтари ғармам, хеле биё кӯмакш кунем, мардум ҷамъ кардиян, додиянаш. Ба мега ки дар давоми ҳами як ҳафта 800 000 шахай мегирем, метиҳему вай шаколи баъд бо ита-ута менанд. Ба мана қарм мена, мегум ки паданарат мақсад иқа хес мана беорӯ кард, иқа мақсад ҳар хел гапҳо зад, таҳдид кард, бо пул кор куна айнамема. Ӯра ман медонамш ки мақсад чӣ хел ҳаромхӯрай, чӣ қа мурдаҳоро рӯй мекуна, мақсад мурдаҳоро мехӯрад, пули масҷида хӯрдак, дизи масҷид. Вақте ки Муҳаммад одам ба хонаи Аллоҳ хиёнат кард, бо ман бо дигарош чиян, ҳама медонанд шояд чӣ кораҳай. Баъдан баъд мехезим, чӣ менем, хай тупой ки набоши, камка қар мена ки айнун бо сум ҷамъ кард. Ин агар беақл набошӣ, беақл набошӣ, действительно вай гуфтагта ки айнумут сум ҷамъ кард. Ти худат ақл агар дошта бошӣ, мебинӣ ки дар ягон ҷо видео накардай, дар ягон ҷо карта намондай. Яъне ки одами ба ақл ҷошда мефаҳма, ки тира подставить кардаистанд. Ба кадом дар андоза беақли одам? Ман ҳами гапа гуфтимш, гуфт ки чия, ана вай худаш ка ҳамуҷо ҷамъ мекунад, ам офисаш намечи, намисо канал хайрия дора. Хай, хулоса ки ин ҳами та сар матао метиҳанд. Ман инами тупой аввал тупой мегуфтим, хафа мешинем, не ки ба худо ҳозир ку мегум ку раҳмат ба ту, нав ба қадри гапот мерасам. Хай мегирим, короче, ман беақл менависим ки ҳо ҳами хел ҳами бобоҷо мана мақсад хонаи танҳо, чизе ки ва ё мегам, ман худ менависим, не чизе ки ва ё мана мегам ба телефону, ман ҳамуро менависим. Баъдан мегам ки биги вая да пеши руд бумону, я хеле ки руд битова, ҳаму ба биги партош. Мегум чӣ хел? Мега ки сардор қабулш накард. Мега ки руш битова, ки бовар куна ки ти худати, нага ки бо пешдасти хичу навистаган ино. Та ҳамира бикун, мега мо пагаҳ да меқапан, меёранаш. Баъд мегирим ҳамонора бо да пеши оина. Баъд мегум шу, мегум ки та ба сардору хеле видеоро чӣ хел кунам, мегум. Мега чӣ хели ҳозир? Мегум хай дар ҳамин хона тай либоси хона чӣ хелам, ба сатр кунам, бесатрш кунам? Мега ки хай медонӣ ки дар Тоҷикистон сатр маънай. Баъд ин хел мегирим сари лиҷ, сатр дорум, сатр ма мекашиму видео менем ҳамита. Вай мега ки ман ин видеоҳоро мақсад дар кумитаи амнияти миллӣ, мақсад дар сардор да ки Ятимов мега мепартом. Ман вай барои ютуб кардаги нестам. Ман фикр кардам ки ӯ да уҷа мерава, и хоини сага мехапан, мебаранд, ҷуни муҳоҷиро халос мешавад. Ба обуна мегирим, видео менем, дар пеши оина мепартом, ҳамаи авайро мепартомуш, яча мепартомуш, короче. Баъд интернет мемира, бо баъдан занг мезанам, мега бо дигариша. Хай, баъд бо бегаҳай, бегаҳша бо дигариша мепартом. Тамом, мега маладеси. Ба мега ки даҳмо ахираш бугӯ ки раҳмат ба Суҳроби Зафар. Охе ки Муҳаммад нигаҳ када, ман ба худо қасам, Суҳроб Зафар, инами Ҷамшед хоина, уно дигар дигар ҳамино ман намедонистам. Агар ман мисол ҳамун одами ба ақл мебина ки ҳамунҷа ман ба мисол Ятимов ҳам аризара кардагиям, ба коркунои амнията, чӣ хел ман хоинем ки мисол ман номи амнията гирифтагием дар ҳамунҷа. Ман хиёл кардам ки вай ба амнията меравад. Баъдан, короче, хай мега раҳмат. Бегаҳша менависа ки бобоҷона бугӯ ки одамои боло зангат мезананд, ором бош. Номрои бобоҷона мега аввал мана битӣ. Баъдан ҳамун ҳима номрои бобоҷона метимаш. Ҳамиҷа оли ман чиёша биё Муҳаммад ку, даже номрои бобоҷона вақте ман мепартон, 5 минут ба фикрам разница дорад ки ман нопартофта аюси бобоҷон худаш менависа ки мақсад инҳо киянд. Партофта ё ин ки нопартофта? Не, ман нопартофта, номрои ҳамонора нопартофта нигаҳ менам ки бобоҷон дар уҷа мана менависа ки мақсад инҳо киянд, мақсад ки мана занг засодиянд. Баъд худша ба денагӣ медоза, ассалому алайкум, ана ай қиёмат наметарсӣ, фарзанд бо ҳамун шайтонгариёш, короче. Баъдан хай ман менависимш ки момагил мегум, ин қакорой карди, қати лангари қабурмаде беору каре, ман шуморо дар аппарати ҳамун чи арз кардагӣ мегум, дар Тоҷикистон мака бо намегум, ки мақсад дар иҷаем, ки буям ба сар ма ягон корм кунанд. Ҳозир запись карагия ку паданалад, агар ҳаваи пешакӣ кори худаш тиёрӣ ҳич намебуд, паставаи худаш барои защитаи худаш страховка намекард, чуа запись карагия ҳамра? Чуа ман ҳамун чизоро запись накардам? Ӯ запись экран карагия, як каса файрод кара, ки биё бубинишу, бо мега ине хоино ҳан. Ман нафаҳмидем, ки аваё хоино, то бобоҷон голос накард ба мана, ки уно хоино ҳан. Ҳамин хел ку баъд ман гирифтам ва блок кардам, инора навистам, ки инам ҳозир мепартомад бо ҳамуш смсшам. Ура ман ирӯз да чиёрам партофтам, мақомоторам партофтагишон будам, бо айсар партофтам, ки ин ҳамиҷа мақсад бибинехту, ки ман чӣ ответ додам ахирун Ҷамшеди хоина, ки ана мақсад шумо гуфта, ки мо одамое ки ятим уфем, бобоҷон мега, ки шумо хоиноҳе. Ман чӣ хел бифаҳмам? Гуфтам, ман кӯдаки майда дорам, рӯзи ҳолам бите, мақсад ман ватанмам дӯст медорам, мақсад модармам, ҷаноби олиям. Ҳаму смс на дар экранам хел калон ку, ки ҳаму паданалати оқи падари ҳаму саги ки момагил бибинаш. Ана баъдан блокш мекунам, ушам ишаму занг мезанам, ҳамо одаме ки қатим рафта буд ба пеши бобоҷон, ҳамуро занг мезанам, мегӯм, ки короче, як номери занг задак, мана гуфт, ай амниятам, мақсад одамои президентем, мақсад фақат мо президента гӯш менем, биё момаҷона арз ку. Арзш кардам, хеле видео кардам, ҳамтарим тари кардам, бобоҷон голос партофта, мега хоинам, голоси бобоҷон да ӯ мепартом. Баъд мега, ки охи ту паат як бор мана чуа намегӯй, ки ҳам хеле ҳамаи кора буд кари, ба мегӯй. Гуфтам, ки охи чун ба худо ин ҳами хел шид. Баъд мега, ки хай, ором бош, мақсад вай накӣ. Баъд номрои чия метия, вазорат корҳои дохилия, телефони боварии вазира метия ва ки амнияти миллира мегам, ки занг шу бизан. Баъд мегӯм, ки шод надорам. Мега шодат мепартам, мепартоя, короче, да телефону шоду прямой занг мезанам, ҳам дар кумитаи амнияти миллӣ арзиш менам, ҳам дар вазорати корҳои дохилӣ. Кумитаи амнияти миллӣ беҳад хушрӯ қабул кардан, мақсад баъд гуфтанд, ки апай Мадина, мақсад вай Ҷамшеди хоине, блокш ку. Анаки савол дар амиҷа, анаки савол дар амиҷа, анаки савол дар амиҷа: барои чӣ ту переживать мекунӣ? Ман переживать барои худам намекунам, мақсад мана атрофиё мегӯянд, ки барои чӣ ки ту мақсад ҳамура намебирои ҳозир. Барои халқ мо гуфтем, мо барои халқ гуфтем, мо якумуш барои халқ гуфтем. Мо ира ким кай гуфтем? Ҳамон вақте ки ту баромадӣ, канали ҳамун рафтӣ, мо дар ин бора гап задем, ҳам дар эфири ма баромадагӣ, ҳама тарафа мо дар ин бора гап задагием. Фақат иное хеле ҳастанд, ки барои ҳуши мардум як тараф бурдан, як чиза рӯ хезондан мегиранд. Ин оли барои мисол мегирем, ҳозир мо гап задем, ҳамира ҳамин кор тишна мешава, мерава аз байн, як сол дига мегзара, мумкин ае, ки бо ҳамин видеое, ки ҳозир ҳамин рӯз думбадумак партеса серия карда, ҳамиёра бо мегира, такрор мепартоя. Эй, даст зан шаброра дига. Без разница нестай, ҳамон вақтам бо ту мехези, мегӯӣ, ки Муҳаммад, чӣ кор кунам? Ту ҳам хеле. Ман ҳамин рӯз гуфтам ку, ахирун бор мебиром. Не, як гап пайда, бардоро бестен, як гап. Ма инаи одам да тараф тараф бизан, агар ма да як корроям Момаҷон Лангули. Барои чӣ хотир? Барои он хотире, ки барои ма як ранги мультикан, ранги як лаҳзаҳои гувороанд. Чӣ ба ки нигоҳ ку, и зана ягон хел даст доштан ба хиёнат, ба хоинӣ, ба ягон кор ин надорад. Ҳам чуни худаш қатъи одами мақомот ҳам гап зада, ки дар ин бора гуфтагӣ аша. Як дуюм, қатъи одам гап задагиай, ӯ одам ба ниқоби амниятӣ, ба ниқоби одамои ҳукумат, яъне ки дар перепискаш гап задагиай ҳамчун бо одаме, ки гӯё ки аз одами ҳукумат гап задагиай. Дуруст, ҳамаи маълумае. Бо дар охири ҳам перепискашам гуфтае, ки шумо мара гуфтен ай ҳукуматен, леки шуморо ихелӣ мегӯянд. Яъне ки ягон гуна, ягон заррае даст доштани ин одам ба ягон кори хиёнатӣ нест. Саволи адекватный барои одами ақлдори нормальный пайдо мешавад: пас чӣ ба ту переживать мекунӣ? Чӣ ба ту переживать мекунӣ? Инам хеле савол. Ман барои худам переживать наменам, мегӯм ку, ҳамин саҳар хестам, дина бегаҳ шид, 101-та пропущенный и смсош ба ҳисоб, ки мақсад бировардаи хеле буд, ки ино 8 моҳ пеш будан ҳамон видеоҳо. Ино мисол дар канали хоино мардум кам тамошо менад, а и сага барои зубон муборш мақсад ҳастай ку, бисёр хештаворорам ҳастанд. Бо дин азизона кашта видео каре, падарат ихай садқаи номи падарат кунае, паданалати саги шайтони, хоини миллати, ватанфурӯши, дузди, зинокор. Та агар фикри падари мана мекардӣ, гарчанде ки падари мо қати мо рафтомадам надорад, та агар фикри амро мекардӣ, саку, ту мана баровардӣ рӯи экран, ман шарманда нашидам, шарманда ту шидӣ, ки тихта ҳоҷи даҳкарата мегирӣ, субҳоналлоҳ, алҳамдулиллоҳ мегӯ, на улесаки дигарит биё бихе бикашиш, я бор бинимаш, биё бифчимад, биё билесимад, биё ана пешат биём, адрес табити, ана хидм мегиримад, чорта хона дорум. Ҳами ҳаме кад ку, ҳами ҳами пеш ай ӯ ҳами Момаҷон ҳам хе гап мезад ку. Аввал Момаҷон кард. Ман Момаҷон гуфтум, даруш гуфтум, бо милангария гуфтум, ки издивасаш кардам, гуфтум, ки ӯ кал, гуфтум, да маъқул нест, таман кали бедандун. Баъд гуфт, ки ман чи, унам ҷа бо запись ша мепартам, мега, ки духтарта бугӯ, ки манам оташ. Баъдан инаи бобоҷони шайтон нигаҳ кида, бо шармдагариҳои тра буром, оз ман бидром, амҷа як программа скачать кунем, полный удаление чизоро ма бурорум, мепартам душам буро. Ина ин Момаҷони қанчиқ инам хеле занг зад, гашт, гуфт, ки короче, биё, ти дига канали СМ набро, камтара, гуфт, ҳози ҳами СМ мақсад ғавғоҳоша бас куна, ҷанг ҷанҷоло бас шава, гуфт, худам сборот мекунам, полный қарзота бид менам, ана дигар канали вай набро, ман худам мегиримод. Бо валлоҳ биллоҳ таъло, ки занг задак, гуфт, ки адреста ту партода, ман биём пешат. Ҳоҷӣ. Барои чӣ меё пешам? Гуфт, ки ҳоҷӣ. Ана Картабозӣ намеяку? Меё пешам. Гуфт, ки ана, гуфт, ки гуфтам, барои чӣ меоӣ? Гуфт, ки зана кӯдакам дар Тоҷикистонанд. Инам беваи зани ами қанчиқи ами Момаҷон, беваи қанчиқ, охиам шута қапида, ки натуни ку, бевои чиркак бигириш, охи қапида наметуни, пирхари шута хта тит карай дар уҷа, ки мина ҷинам зада, э хориё, биёй бихоненем, охиам қориё, ага не бигире, занша таъмин кунед. Те саги ҳайвон, ки Муҳаммад бахшиша, ки бахшишаи тамоми тамошобино, просто ку ӯ гузаронд. Ино, валлоҳ қасаме ку, я зинокоранд. Пусть мана дар комментарий ҳақорат кунанд, Муҳаммад, пусть мана мардум ҳар гап зананд. Ман чӣ коре кардам? Ба хотири миллат кардам, ба хотири муҳоҷиро, ба хотири ниёзмандое, ки дигар занора ку инам хеле ранги ман накунанд, ки дар проблемае ку занак дар положение занг мезана, мега, сборум ку, мега, биё, хута нишон битӣ. Ман нишон шудам, ман як 50 минут издеваться ш карда, ина хел сар махам менем, мега, ҳо, бикаш, бикаш, э бимурмад, ки лангули бихӯрмад, иҷата билесим, ба даҳанам бимур, э шарманда, э муртворе, ки ришам қа мемонди, субҳоналлоҳ. Рустама алҳамдулиллоҳ. Механдид ку. Меброри Рустама мардума механдид, ҷои оҳ. Рустама гирифти. Рустама механдид, ӯ уже ти никто шидагӣ, просто ку нау қанчиқи бо нау дигарита ку папароза дигарит. Ҳозир фикри мардум ини хеле банк расода, ки видеои як сол пеша мемона, ки мардум фикрш уҷа банд шавад. И занак поставщик, поставщик ти хоин, ти Момаҷони қанчиқи гадои паданарати талбинда, ай кӯҳ ба тиғора фурмадӣ ку, шалавай ҳарам, омадӣ, ба пули хуни муҳоҷироро хӯрдӣ, колияра бурдӣ, поставить карӣ, тирма карӣ, чандин миллионо ҷамъ шид, паданарат, пулои вая хӯрдӣ, пули масҷида хӯрдӣ, пули масҷида дизидӣ, хӯрдӣ, бо қатиу кругот, бо доди долия, ки бо ҷунта бихаранд. Вақте ки мардум, ки бародаро, апо, хоҳаро, ки Муҳаммад, одаме ки ба хонаи Худованд хиёнат кард, бо изона каш бурмат, мо пула гирифтем, дар бизнесе мондам, як гадо буд. Ай рӯзи инами душанбе ман ия мешиносам, и айми қазноқа қизироқа мусуне паданарад, уже манам чанд сол шай Тоҷикистон биромадагӣ. Ай рӯзи душанбе ку як гирдача қоқш медоданд, як парнаски диридагӣ, духтагӣ дар пош, ай ку меомад, то рӯзи шанбера дар ғарм мегашт, гишнаву ташна, чи медбратӣ хундагия. Як гадо буд, як чиркак буд. Ия мо вообще писандам намекардам. Аки бахшиши ҷабо ҷой гап нест, ай хай, аки и дунё чархи фалак, ай як рӯз шоҳ, як рӯз гадо. Морам зани ҳар як одамое будем, ки мегузаштем, гуфти гапҳо чи, як хеле одам ва дар шарфаи даҳану вай шишта наметунист. Хай, зиндагӣ буд, ман фарзанддор наштем, бирмадам аю мардак. Ман ягон даъво надорум, раҳмат мегӯм. Мақсад, мана хушрӯ нигаҳ кард, ягон исусу набуд, мана на барои ҷалабӣ, на барои қанчиқӣ, мана ягон кас вай накард. Роста фарзанддор наштем, бирмадам. Паданарат, фикр намина, фикру оврӯи ҳамон мардакҳоро намина, фикри оврӯи падари мана намекунӣ. Ту мана сурат ма бировардӣ, гарчанде ки падару модари ман, мақсад, як ҷорам зиндагӣ намекунам ё 20 сол шид, бигем, ки ҷидоҳанд, не ки паданарат, всё равно фарзанда, всё равно диққат мешавад. Ту момаи қанчиқи шилуха, э хоини миллат, э дизди мачид, вақте ки ту видео якумгия бировардӣ ку, ман неми гапа беси бигум, ба хотир бошам, Муҳаммад, партофтум видеоро ку, гуфтим, мақсад, хеле чизои видеои зиқия наметавонам тамошо карда, даже манам мурдора партофтум, мурдара партофтумуд. Анами видео, вақте ҳами қанчиқ видеоро меброра ку, як ҳамсояму мебара, мега, ки Мадина да Ютуб бировардиян, короче, мега, ки қати хоино ҳан. Оҳ, ки мега ку, ҳаму оҳи гуфтагӣ, ҳаму занак гуфти гапҳо чи, 40 рӯз кашид дар ҷош, давлени задаш, мурд. Мана хунагиё то ҳозир қатим гап намезанам. Ман дамирдаи вай натонистим рафта, ки ман модар мақсад касале моро вай ката карда буд. Парвардигор авроҳ явай бикаша барад. Хеле хунаи моро ғамдор карди ку, Худованд ҳамта хуната ғамдор куна. Хеле ки манам ки бошум, ман занам, ман модарам, мана бироварди дар рӯи экран, мана шарминда карди ку. Ман шарминда намешам, якум шарминда ту мешавӣ. Не ки чӣ хеле обрӯи, мисол, бародари мана ёки падари мана ёки хештабори мана пас карди. Иншолло, рӯзе меша, ки беваи духтарта мебирорам, беваи занта мебирорам. Ман барои худам зиқ намешам, ман барои падару модарам зиқ мешам. Ман духтари популярный набудам. Яхеш дар комментҳо менависанд, ин хел буд, ӯ хел буд ку. Ягон кас дар ин дунё бехато несте, Муҳаммад. Просто ҳамиқа мегӯм, ки дузи мачити ғарб занг задӣ, пешит бихезим, биём. Хесим, чи нимиша ратм карди, через одамои боло ҳам гуфти, одамои амниятам гирифтӣ, карди, ки агар наё видео накунӣ против хоино, бага делат менан. Хестим, қасд кардам, рафтам, фаҳм карда пеши ё ки чӣ таметим раҳпулита. Хестем, рафтем, қатим одам бурдум бо ман. Даже ман админора партофтам, суратома, номро телефона, номрои хунагиёма гуфтам, то пага бега пайдо нашидим ку, бидоне ки мана бурданд, куштанд момаҷоншу. Чизе шид, на дар хунагиё ма будра. Ӯ Муҳаммад, мана блок карда будӣ, ба хотирит бошад. Ман ира тез тез блок мекунам, барое ки гапа намефаҳма. Як гапа як бор мегӯша, намефаҳма. Мисол, мегӯша, ки проблемаш мекунад, он кас мегӯ, ки гап наза, ҳамин одамо хай гап наза. Пагай дига менависта, меяд, ки нем хеле проблемам кардан, чӣ кор кунам? Мехезам, мегӯм: «Э, ман тара гуфтеста будам, ки гап наза, чӣ хел проблемат кардан, чӣ хел ёфтанта?» Мега: «Хайр, нем хеле шидак». Гапа гӯш намекунам, ман ира постоянно блок мекунам ҳамеша. Ба ягон проблемаш мешава, бо через админо гиряву нола карда, ба бо ҳуй мекунам, ба мегаша. Ҳамон вақте ки ҳамин кор ҳамин хел шидагӣ буд, пеши ҳанамоам блок шидагӣ буд ёдам. Ва мара намепурса, ки нем хеле зангиш задесиян, чӣ корш кардесиян, тақ дар кружок меғалта. Баъдан мехезам, менан мехезам, мерам. Короче, шумо дер дар алоқа мебироe, қарз мерам, мақсад бо қатим одам мебарам, ки хай, мақсад чӣ накунам. Мегӯм, ки ҳамон одамам занг мезанам, ҳамон одаме ки номрои телефон дода буд, ки занг бизанам, мегӯмш, ки мақсад фалон ҷо файродум карагиай мома. Мега, ки нара пешаш, блокш ку. Мега: «Нара». Мегӯм, ки не, мақсад одамои амният занг задан мена, ки агар нараи, делат мене. Мега: «Ва ё амниятӣ нестан, одамои худ чанвай просто угрожать ме». Мегӯм: «Чум охи эхай, биё бирем». Ба мехезем, короче, мерам, дар ҳамонҷа як оталаи шилақи динайнара меода, пеш мемонаву дар ҳамонҷа бихӯреву, намедонам, бо ҷодугарӣ мекард, чӣ коре мекард, то чанд қара бо хаб кардум, бо қачка мезадам. Баъд мега, ки короче, чӣ бояд, бачаи ғармиам ҳамонҷа буд. Мега: «И ҳам фалония?» Мега: «Ҳо». Бо чӣ мега: «Э, ҳозир хеле рӯж дилов шида, хай на бо сатр ҳиҷоб кара, рӯж дилов шида, хеле мулоим шида, ранги ӯ пештара нести». Ана чӣ мақсад, хеле признавать намекунад, бина, ки чӣ хеле одами, мисол, ҷабрдида ва, мисол, ниёзманд. Мега, ки ваяй, ман худам ҳозир мегам, тен шава, мақсад ҳамин видеоро кунем. Баъди ҳамин видео худам зиборут менам, ҳамаи ман худам мекунамд. Дар ҳамин деревни, мега, 300-350 ҳазор хунат меёвам, хунат мехарам, духтарта биги, биё бес ҳамиҷа зиндагӣ ки. Ба худо қасам, бо дар телефон дар иҷа мегарда. Мега, ки ана ту, мега, иқаб мақсад баднум шидӣ, тура дига ягон кас намегирад. Ту, мега, худо айман нагирад. Мега, оли, мега, хуб, хеле пеш эсен бибиро, всё равно по-любому ягон рӯз бо миё зора менӣ, ки мақсад вай ку. Ҳамаи мақсади и ду мақсад дора ӯ. Якум мақсадаш, ки мисол шумо қатъи душманӣ дора, бояд ки ман дар пеши шумо набурам гапҳои. Баъд анам ҷои гапш омада ши дига. Ба як хеле ҳамира нишон метавон, ки ё ки ман ира ба ягон кор тайёр кунам, ё ки ман ира бигӯм, ки биё, што баромад, ки и одам мара зора мекунам, ман ира намебурорум барнома. Инеми ҳози барнома баромаданша худаш бига, ки чанд хабара зора карда, яки биё дар ин бора гап занем. Ман гуфтагӣ меша, ки не, ин тема и тема нест, ман ин темаро ҷавобша аллакай додам. Дина қариб бизанам, ҳамаро бишканам ба хотири инеми одам, ки биё видео кунем. Ман ин одама рад мекунам. Не, инами видеое ки неми ҳози кардастем, и як мусорай барои ма, чунки и темара мо гап задем. Ман ранги Лангулию Момаҷон як темара ду бор намепартом. И темара мо гап задагӣ, маҳкам кардагием аллакай, лекин бо гап задем ба хотири намодам, ё ки ҳамчун уна Момаҷону дигар аму темаҳои гап заданшона мегӯянд, ки ё ки ман карда бошам. И одам мара мегуфт, ман одама бовар намекардам. Мегуфтам: «Ба ман хеле ба факт гап за, просто так гап наза». Баъдан мада нишон дод, ки одам инем хеле гап задаистанд, қатима инем хеле масъалаода гап задаистанд. Ман гуфтам: «Мада нишон те». Баъде ки нишон дод, ба гуфтам: «Занш ки записшон ка пас». Так ма бовараш намекардам. Мехез, мегӯ, ки ту чӣ ба мана бовар намекунӣ? Мегуфтам: «Мада факт парто». Яъне ки ман ҳами хеле одамам, фарзанди падарам ё ки падари худам агар боша, як гапа бигам, мегӯм: «Факт парто». Ҳами обай обай хоб нишон бите мара, нагӯ, ки дар ҳамҷо як ҷо обай, ман бинум. Инами хеле одамам, фарқ надорад, дӯстуми душмани касе набошад. И одам ма да ягон кор чӣ накардам. И одам, агар бо як бор дигаратон мегум, агар ки ма ягон одама барои коргари худам бигирам, барои агент бигирам, агентҳои ма дута дутшоозу шумо медонед, ки кор кардагиам бо лангулишон, шумо худтон медонед. Якеш Идрис буд, дигариша ба фикрам нишонтон надодам, озу хуло номша нагуфтамтон. Барои чӣ ма одамеро мегирам, ки қадиш кор карда бишава, гапа буфаҳма? И одам мекушад ай нофаҳмидана. Аз сабаби камфаҳмишаш мембри қадиш кор кунӣ, агар реально мекушихта, чунки и одама гапа намефаҳма. Мегӯиша накун, мекуна, накун мегӯиш, мекуна, гап назан мегӯиш, гап мезана. Ма ба ӯ дараҷара ба мисли шумо беақл нестам, ки ма инами хел одам қатӣ бихезам кор кунам, ки як кас гуфтаиша, ки ту бугӯ, ки ман қатӣ фалонӣ хов кардам ё ки дига дига кор кардам, ҳамура дар асл набуда бигира бикуна. Ба и дараҷаро одами беақл ман қатӣ ҳами хел одам ҳамкорӣ мекунам ё ки ҳами хел одам ман агент мекунам? И просто як луқмае буд, ки шумо истифода карденша, як луқмае буд, ки медонистем, ки дар курҷок меғалта ва ғалтонденша. Лангулӣ Момаҷон, вақте қатъи гап задагия, Лангулӣ, вақте ки ҳардутон қатъи гап задагия, ман ёша баъдан дар видеои баъдӣ мегум, қасам хӯрдагие, ки запись намекуниша, лекин суратша дар ковери видеот мондӣ, суратша дар ковери видеот мондӣ, яъне ки кардаӣ. Чӣ ба савол мешавад? Чӣ ба? Медонӣ барои чӣ? Барои он хотире, ки ман хиёл мекардам, ки одами Шарипов барои ҳами не, барои не, ту ҳами хел феъл дорӣ, ту ҳами хел феъл дорӣ. Дар ҷогаҳ хобии худат кира камера кардӣ дар телефонот худат? Ози ёша пасон гап мезанем, хеле чиз аст оли. Ӯ дута мақсад дорад. Якум мақсадаш, ки мақсад ман набуром канали худат, ки мисол ҳақиқата нагум. Наоборот, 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 ту як шуми шум, медон чи, як садое, ки як ҷора банд мекунаву дар ягон ҷо дар кор нестай. Мехоҳанд, ки ту буроӣ. Не, вақте ки тура мебурора дар ҳамуҷа, медонанд, ки ту мара мегӯ, ки биё ответ чон битем, ман маҷбур мешавам тура буроруму ай дига масъалаҳо дур шем. И хеле кор дар вақти ҳами ки ҳам будак, дар вақти силтавхонаи нами сабурам будак. Дар ҳамуҷа тура хати ки ҷанг андохтанд? Хати Далер. Тура отдел намегум, ки Далера парто, тема иёай, Далера мегум, иша парто, тема иёай. Шумо дута тупой, тупои рақами як Далер, тупои рақами ду ту, ид қатид хойдестен. Ва ё ба мисли одамое ҳастанд, ки устухон дар пеши шумо мепартоянд, дута сагои қатӣ ҷанг кардан мегирен, хонаи соҳиби сагора меғорат мекунанд. Ина хелиян. Ман мефаҳмам, жалко мада, ки ман мефаҳмам шуморо бугон, бугон, буган, шумо да похуяй намефаҳмен. Яъне ки ӯво чанга ки мепартоянд, қалам пас шумо мехӯрен, шумо нигоҳ намекунед, ки вай чангакай, вай чияй. Маҳаммат, ором ша, мақсад. Какай киҷо ма ором мешавам хати шумо? Мана нигоҳ кӯ, мана нигоҳ кӯ, як гапира, ки агар нисбати ма такрор биган, ма як бор ҷавобуш метиҳам, як бор. Корера ки видеое, ки ҳозир Момаҷон партофтеса, чанд моҳ пеш партофтагӣ буд? Ҳозир ҳамура такрор партофтестай. Барое ки тра, барое ки зайнид куна, мара зайнид куна, мара банд куна, барои наи партофтестай. Ира ман мефаҳмам, ту намефаҳмӣ. Муҳаммад, ҳам барои ива, ҳами дига барое ки уна ӯ шармандагӣ лангурӣ бурмад. Мақсад фикри мардума банд дора, ки и пастафчика, и хеле, и хеле. Ун ҳамун корҳоро худат карда будӣ, ки Момаҷони Қанчиқ, ҳамун Ҷамшед Шарипов ёброи зантан, худат қатӣ ва ё гап мезанӣ, худат қатӣ ва ё сари кор дорӣ, дар ҷамҷа мегӯй, хоино занг задиян, ки ман то амнияти Тоҷикистон мана ӯра аниқ накард, нагуфтакам, ман намедонистам, ки вай уно хоиноҳанд. Падаранати саги ҳарм, ман ягон ҳафтпуштай, ман ягонташ хоин нестай. Ман падармам коркуни ҳукуматай, мисол, модармам вай ҳамшираи. Ҳеҷ катра, ҳеҷ катра, ҳеҷ катра хоин фикр намекуна, на халқ, на бинанда, на давлати Тоҷикистон, на ҳукумати Тоҷикистон. Мефаҳмӣ? Агар ки мекарданд, давним давно қайд алоқа мекарданд, давним давно хонатон мерафтанд, давним давно официально мегуфтанд. Та тира 100% худат медонӣ. 100% худат медонӣ, ман медонам, ҳама медонад. Занг зад, так пешат биём, мақсад, адресот битин, занам нест, кӯдаком нест. Гуфтам, гиҷо мехези миёй, ту хеле ҳоҷӣ, ту гиҷо мехези миёй, биём ку бибинимаш. И хеле у хеле бимир ба урзуд шарманда рангу ки момагил тов дод, натунист тов дода, аки лангари бота денасрата кай бо мома наметунай тавай кара. Баъд ман даруш гуфтам, гуфтам ки мома, гуфтам, вообще да ман маъқулам нест, гуфтам, кали беданду тае дандунаш мечаспонем исусу. Оли мега ки вай СМ Шарипов фармид ки бира запись еш ки. Охи, СМ Шарипов агар мана фармида боша, бояд ман тара зора кунам ки ба каш бибро ё бихи қатана шумти, не ки ҳамуҷа маълуме да запись ки ту мана мегӯ и коро чам карата карде ҳама ту ки тира момаглам ина ишам ки бихе биё даиҷа меҳмонит кунам, биё пешим, биё вай ки ту ҳоҷӣ, ман занак, ман заифам, барои чӣ мана меҳмонӣ менӣ, меҳмонӣ бевай зан таку ё ки на ята биби қанча кишай бо ответ додай дауҷа. Урам гуфтанем ки под балави гура мондай, ту падари лангулии ту бо як фукмуни дигаш бо хеса насиҳат карда ки э хай, уқа гуноҳе накарда, хеста гап задай, хай, занака гапҳои нозукӣ мезанӣ э. Кира ҳифз карда? Лангулира ҳифз карда? Ҳо, ту на тамошо намекунӣ ту тари мусрора унаму я. Ма Ютуби тоҷикӣ тамошо намекунам, Ютуби тоҷикӣ мусраямаш. Гуфтае ки ман бобои ман ҳамчун насиҳат меним, хай, чикор карда, ҳаму зан қати гап за, зан қати нозук гап мезанӣ, ҳами хели оқати бевай занаш бира нозук гап зана. Ай, и пад сурати мара мондай ку. О. Эсим Шарипов ва Лангулӣ, гӯш кунин. Ака сиёҳ накардай, мақсад, ҳамуру паати лангулия защищать кардай ки ӯ қакаро накардаем, гап задай ба телефон, мақсад, ба зан ҳам танозук гап мезанӣ, ба зани бегуна гап мезанӣ. Просто як гап гуфтам, бози ман видео тамошо накардам. Агар ки защищать кардагӣ бошӣ, вой бар ҳолат, вой бар ҳолат, ки дар ҳамин кор агар амура ҳифз карда бошӣ. Ҳоло тамошо кунам, баъд фикрома мегум. Дар ягон сайти майдаакм, шумо арзандаи сайти калон нестен. Хуб, гап за. Мақсади гапам ҳамие ки ҳамин мардум бифаҳманд, ки ҳамин ду кас вақте ман кӯмак пурсидим, хостанд ки қатъи ман алоқа кунанд ҳардеш. Мақсад, тов додак, тов дод, момагил натунист, момагил ки э ман қатъи невераи ҷаноб зуруму, ана ман қатъи Исмоил зуруму, ман и хелиму. Дар ҳамуҷа мега ки дидӣ, ман чи хеле акои амният дорум, як номера подключать кама, намедонам вай амният буд, набуд, ине акои оригинали мана дидӣ, ман ана и хеле, ман ӯ хелем. Вақти султонхуна сар шидак, дар ҳамуҷа гуфтамш ки бобоҷон, ту дидӣ ки чӣ хел духтар алат карагиам, видеора партофтуму, чуа мехези эсема мегӯй ки ту провокация мени хели гаш. Гуфт ки тихта қуш накӣ, хаб ки бишӣ, бо нагирам пашт панҷарат барам, тих додо дая положение ки пул надорӣ, бо пул дошта бошӣ ки бити биброй, бо пул надошта бошӣ, оз мегирам, мебарам, мешунанд. Значит, ту пулои муҳоҷироро мегирӣ, любой корро мекунӣ, мақсад, доля мети, защищать ат менан, ҳамин хел гуфтанӣ. Хоб. Дузи ҳарам, ма ҳамин қа хоҳиш дорам ки Ҳаракат ки, ҳаракат ки, округлять ки, соат мешава ҳозир запись мон, ҳаракат ки, ҷамъ чӣ кунем. Мақсади гапам ҳамие ки видеоҳои вай ягон чизш асос надоранд ва иро ман полный рад менем. Ҳамаи гапҳое ки нисбати ман мега, касера фоҳиша мега, фоҳиша занаш, фоҳиша духтараш, поставщик хичай, шайтони ҳарам, беҳаё хичай ҳоҷӣ. Ман на ҳоҷиюм, на мулоем, на омием, як одами худо. Ман на ягон бизи ягон ҷоюм, на ягон гуфти гапҳои чи хоинам, на и тараф, на у тараф, як одами худо. Якумш ки ман дар ягон ҷо против давлат гап задагӣ нестам. Ман маҷбурам ҳозир, мисол, барои кредит дорум, мисол, кӯдаки майдаҳай, ман бояд кор кунам, мисол, ман фарзанд ман нигаҳ кунам, кам тараки дига сабр кунам, қарзома ки биканам, мерам ватан. Ман ягон ватанфурӯш нестам, ягон грезӣ нестам. Ба якумш ки ман паспорти Русиям надорам, ранги ту уна мераи мардума мефурӯшӣ, ҷанг мебарӣ, меёрӣ, ту миллатфурӯш туӣ. Ман ҳайронам охи, эми қаҳак ман допуск медоштам, агар дар ҳами орган ку мебурдум, на пожизни мешунондум. Хуни муҳоҷироро хӯрдагие, ба худо. Як бор комментариҳо бидорӣ бихоне ки Маҳаммад, ту вақт надорӣ, ҳамон қадар комментариҳо менависанд: э мақомотҳо, хоҳиш дорем, ҳаминҳоро ба ҷавобгарӣ кашида кана шава, ҳаминҳоро даф куне а Ютуб. Ҳеҷ ба дод мо намерасад. Ман ва яколи официал. Хай, на, ака, бес худ фикр ки, худ фикр ки ин қадар маълумоте ки бировардему, нишон додем дар барномае ки ман арз кардагим, официальный арз, як барномаи калоне ки чандин та гуноҳош нахестем, гуфтем, далелош қатӣ, ҳеҷ кор инора накарданда, тира ки ягон далел ба хиёнат надорӣ, проблемат мекунанд. Ҳамеша ти худ ба калаи хита як бор фикр ки. Ман ҳамин рӯз ҳамон видеое, ки мақсад далели чиё буд ку, полный хиёнат ва миллат бояд чӣ шава, ҳамонро вай кардам, партофтам ирӯз ҳамонро. Ана официально ман аризашу кардагим. Ҳози просто ман нақка хостам, ки як бор дар инҷа баромад кунам, ки мақсад мардум бисёр гуфтанд, ки ответ СМ Шариф ужда доред. Баъдан и даф кор ино конкретно метиҳад. То ҳамин Момаҷона пушти панҷара пожизни қати лангулӣ набарам, ман ором намешавам. Раст, шумо мана популярный карде, раст, мана беобрӯ карде. Майли, худам мегум ку, падару модари мана мақсад вай карде. Бувим ай дунё гузашт ай рӯи шумо, ки мо модару мақсад касал буд, моро бувим ба дунё овардод. Ман рӯи мурдаи бувима натонистам рафта. Худованд хунатро ғамдор кунад, бобоҷони шайтони оқи падари дизди мачити хиёнаткор, хуни муҳоҷиро хӯрдагии султонхунаро рафтаи духтароро истифода бурдан, гирифтан, лахчу кардан, ба факт доказать бурмадӣ. Гуфтӣ, ки эсем провокация менаку, духта бурмад, ба даҳанш гашт, гуфта ку. Гуфт, дар як хона маҳкамон кардан, телефон ма ба ҷо кардан, задагиай мук дани чӣ хеле форида, задагӣ дар челе, задагӣ дар қиртимчаф кардагӣ, чӣ коро кардагиай. Ака, ба худо бахшиш, ки Не, не. Баё будам. Мумкин ман мегуфтам, ҳо, ман ҳами кор шид, мара зад, ака, ман мама килия тоқ зира дармондай, но хурда наметонам, қиртиқум намегзара, ака. Мақсад, ман мегуфтам, ки ҳо, мара ҳамиё задагиям, мумкин мурдаи мара ягон лаби ҷангал меёфтам, ягон лаби баҳр меёфтам. Ма итариё шонда, итариё шонда, итариё шонда, ма любой хе ҷавоб шонам ё метиҳам, иш муҳим нестай. Ман занакое, ки уҷара бурмадан, гуфтан, ки арз менем дар канали Аюб, тарсундан шу ку, бечоро хаб каран. Ман ранги ваё нестам, ман дигар наметарсам. Ина бо мегӯм, ки қанчиқи момагил қисми як, қисми дина, ки қисми садаш ки буд, ая сад як беваи занта бирор. Баъд ауҷа ишоло ту мегӯян, ки дари як каса задӣ ку, девота чапа менаҳанд. Ирӯз духтари як каса мебирорӣ ку, пага беваи занта мебироранд, беваи духтарта мебироранд. Як паданалат ёхи, як дизд, як зинокорӣ. Ман маълумотҳое дорам, ки ту коньяк менӯшӣ. Ман ҳамиҷа ошибка кардам, мисол, мана намондан рафтам, ман бояд мерафтам, тра коньяк нӯшӣ та мешиштам, қатид коньяк менӯшидӣ, уно тамон бояд запись мекардам. Баъд ирӯз айку айлангарӣ бо бад мешидӣ. Не ки ту ин ами хеле, ман рӯйрост мегумад, ки валлоҳ биллоҳ талло пой ба тавратам гаштӣ. Гуфтӣ, ки адреса бити биём. Гуфтам, ки чӣ кор менем ё? Гуфтӣ, ки ку биём бинемаш. Даёши дакнишну надодӣ, намондиму бинемш. Хай, ку биём бинемш. Озӣ тиллоӣ шид, чӣ шид, моҳичаи тиллоита биём бинем, гуфтӣ. Гуфтам, ту ҳоҷӣ? Гуфтӣ, хай, миём, никоҳот менем. Там бевехта сер ко, худ бева тит караги дадрни амуҷа меоян информатсиёт, ки бева тит караги, ай ҷинам задай, ай тарим кардай, қориё мехонам, қориё фалон кардам, қориётам бо ам ранг ихтан. Айрӯ инам тарис шумо. Баъд айку сатра ман менам, баъд ришоро метарошан айрӯи шумо, ришорам қай мемоне, фуг мелисе, чи фукоро мемоне. Паданалата я ҳарман, я зинокоран, валлоҳ қасамай, ҳардеш я зинокоран. Э халқи мусулмон, мардуми муҳоҷир, ай ҳаминоро отписаться куне. Инами қак номус дошта боше ку, отписаться куне. Майли, ман запись кардам, унаму лангулиам ман запись кардагим. Ба кадом хотир лангулиам ман занг задам, гуфтам, сборум ки. Гуфт, ки короче, биё хунат, биём, дар пешат мешинем, сбор менем даҳмуҷа. Паданара сбор ба ӯ чикор дорад? Дигарора сбор мени ку, ягон каси мардакора ба телефон. О, ҳами бин, охи, ҳами бисёр сборе ки мекунад, гап мезанад, ки ман дар ҳамин ҷае ман мерам, яъне ки рафтан барои сбор кардан рафтан, бародаро, дар инҷа муҳим нестай. Ман ина сбор ман мекунам дар экранай, шарт нестай. Ман пеши ман хонаи ӯ зан чӣ бубурам? Хонаи ӯ зан чӣ ба ман бояд бурам? Ина хай, дар ин маълум шуда, ки чӣ ба мерафтай. Баъдан ман кампира нишон шодам, гуфтам, лангули хеси, ту мана даоҷа туҳмат кардӣ, ки дар бигалайфа дар ҷа ина кампира бин, я кампири девона нигаҳ менам. Ман агар бераҳа бемаънӣ бошум, барои ду сум пул ман круглосуточно я девона нигаҳ менам? Пирра унамуҷа гуфти гапҳои чи, худто медонед, чӣ коро карасодиян. Не ки алҳамдулиллоҳ, ман даҳмиҷа 2 сол шид, худам бешаҳват кор карасум, ман ҳалол кор карагиям. Ягон кас ку банди дисина қапидагиам неста, иншоалло ин намеқапарам бенико. Так что чӣ ту нагзашт, хой, ай телефонам фуг мунди, лесиди, пулам предлагать кардӣ. Бо лангури гуфт, ки 1 миллион ман худам метимад, биё, ман худам бигиримад, духтарта бугӯ, отата мияй. Ман дар Душанбе се чор ҷо хона дорум, мошин дорум, бизнес дорум. Хиёл кардам, ман пулица намебинам. Манам қа гӯш кида, лангули ханчиқ, ту пула нав диди, ай пули муҳоҷиро. Манам қа пуле дидам, чизе дидам, хона дарем, дидам, ки ҳафт пушта дидаги нест. Не ки вақте фарзанддор нашам, маро партофтум, омадам ҳо пеш меҳтоҷ инам тари ти кунти. Та ай киҷо, та ай киҷо дар 1 миллион метиҳӣ? Бира, духтарча ихта нигоҳ ку, бира, духтарча ихта нигоҳ ку, дар оҷа зада гишнаву ташна истодагӣ. Эвай, турсук шайхидаш неста, 1 миллион як ҷо метиҳад, я шармандаи беор. Мехарем охи, сбор мекунем, сбор мекунем барои турсук шӯхӣ. Турсик майхидам нестай. Просто ку мардуми муҳоҷир, ки апаҳо, хуваро, ай тамошобино, ҳама хоҳиш мекунем, бахшиш, ки камтарак мо баланд гап задем. Хай, шуморо мана бифаҳме, ки хестан, мисол, мана тӯҳмат ба хоинӣ кардам, фоҳиша бировардан, паставид кардан, ҳама ҳамин корро Момаҷон кард. Момаҷон чӣ мақсад дора? Ҳозирам ки боша, ки ман вая занг бизанам, ӯ даф занг задам, қатиш чақчақ кардам, хушрӯ гири, видео ма удалить кард. Бо ҳамон мақсада дора, ҳозир блокш кардагим, гап намезанам чанд мош қатиш. Вақте гуфти, гап назан дига. Ҳамон мақсади вая ҳамое, ки бо ман занг бизанам, бугум: «Бобоҷон, видеома удалить киву биё, мо бахшиш буд». Ҳамон тай мақсадш: биё, бахшиш мепурсим, биё, ай пеши гап занем. Пешта гиҷо медам? Қисми панҷ, шаш не, қисми 100, 300 бирор, ем суратҳои мана голи ку, любой чизи кор ма биро, ман дару туф карагием. Ман агар кунем, сарам бемардакия бисӯзада афто, ман дару туф карагием. Даёши ман тра нигаҳ накардам, фаҳмида содӣ? Даёше ки ту чӯҷак будӣ, ман тра нигаҳ накардам, ки ти я мусри. Ман дар ти хидма ҳайфам наменам, ё ки дар нав лангули лангули. Айконуш, айконуш пашм гирифта, дар мӯи сар часпонда, хушрӯ шуда ку, ҳозир намешавад хелеам. Не, умуман намешавад. Сараш ба худо сараш қасам, мӯи кӯмак намегӯй, калаш. Э, гумш ку, падараш нарат каданата, ҳайвона, бимра ба рӯз беовру шарманда шида. Уна ӯ лесак ята, вай лесак тарам худ тамоли записот ҳастанд, чихел зора карагӣ. Ҳозир ман программа бизанам, скачать кунам вайра барои ман удалить кара будам. Мақсад, баъзе суратҳои худам, мақсад, ауҷа чизои дар кори, ҳисоби корим сохранить намешаванд ауҷа, ҳисоби ҳамн кори вай чӣ дорем ку, я ширкати дору. Ана ҳамиқа мегӯм, Муҳаммад, ки ино як мусран, просто чуа ки мардум 50% мефаҳманд, 50% не. Даоҷа хеле шуд, омада и дихта ита буд, ӯ и хеле, и хеле. Охи ҳамин любой тат ку падар модар доре, мисол, бесте фикр куне, ки ҳам падари модари ман чӣ фикр менам баъди видеои ҳамо, ё ки мисол, як каса хоҳарта бироран, апата. Хай, худованд ҳеҷ карайтари рӯза насиб нагардонаву просто и паданатомна популярный кане. Хелеш медурам, мега, ки набро ту эфир, ту наку. Охе, бача, ман чӣ хел набром, чӣ хел набром? Ҳозир ҳамҷа гап назанам, хапш кунам, меброя, аюсум меброран, маҷбур мешам бибуром. Ҳамино мана популярный кан. Гап дар ҷае ки, мисол, дар асл ту зора карда эфири ма мебурой ва ё ҳайра хел нишон метаҳем, гӯё ки ман тра тайёр карда бировардам. Неҷидай гап охи, неҷидай гап охи. Ман ҳамин гапа мегӯм ба ҳамаи тамошобино, ки подписчикои Сем Шарипов, салому алейкум ба ҳама. Валлоҳ қасами, ду суткаши зора дорум дар кошам, скриншотош ҳоз дар бешара мепартам. Голос кардам, зора кардам, нашид, гиря кардам, гуфтам, ки бача, 200 чанд та смс, гуфтам, дар телефони мея занг мезанам, ки мақсад чӣ гапа, биё, ки ман ҳар як адми вая ҷавоб натиму, биё ба эфир, охи видео кунем ё эфир кунем. Барнома дошт бечора. Инак менеҷера гуфтам, менеҷера ман ҷавобаш надодам, менеҷер даниста, менеҷера гуфтам, блокш кун. Оли чизи, оли чи файзи када, инҷа скриншот нишон метиҳам, гу нависам, ки блокш кун. А шумо я хеле нишон метиҳем, гӯё майра нигоҳ кунен, нашоти оне ки гӯё майра тайёр кунам, ё ки гӯ майра ягон кор кунам, ё ки майра барои барнома фаро. Майра ягона чизе ки мегӯм, аям аввал то ҳозира, ҳози охирони барнома да мегӯм: гап наза. Мегӯм, чӣ хел майра тайёр мекунам? Гап наза, мегӯм, қатъи ягон кас. И як дуюмаш, вообще дар умум хаб кун, мегӯм, намехе, вообще метавонӣ ки мехе хаб кунӣ, бигард. Ҳозиам ина охирини барномада бо ҳами гапа мегӯмша, лекин ман бовар надорам, и одам наметавонам, и одам всё равно проблема бояд адами и боша, бояд адами и боша. Эми ахирум буд, ба хотире гуфтам, халқ бифаҳманд, ки Агар биган ки Арабистон Антарктида мешавад, ман бовар мекунам, а биган ки ту бепроблема мешавӣ, бовар намекунам. Не, тамом, бас, намебардорам дига, ягон каса гапам намезанам, ба қавр шу. Ман азҳар, албатта, ки на падару модарат, на акаву додар, на ягон тағаву амакат, ё ки шавҳар, дӯстписар, ягон кас нест. Ман як шахси бегона, ки ҳамчун дигар тамошобинои ма ки ҳаста, баробари ҳамаи мо, ҳаматон ягин. Лекин ира ман барои хубии худ мегӯм: да мардуми интернет алоқада набош. На танҳо тура, мардуми дигар шуморам, дигар бинандаҳоро, дигар подписчикоро, шуморо ҳам мегӯм: вақте алоқа мебарои қатъия ҳамсоят, қатъия одами дигар, живой, ӯ дигае, мардуми интернет дигае. Наброен, мардуми интернет қадри проблематон мекунанд. Наброен одамере ки намешиносӣ, намедонӣ. Бале, ҳо, хати алоқа ин роҳе ҳастае, ки барои муошират осон мешавад. Ту одамере ки мешиносӣ аллакай, баъдан мегири телеграмша, қатъиу чақчақ мекунӣ. Дар интернет шиносоӣ наковен, дар интернет гап назанен. Одаме ки на танҳо интернет, ҳаётан одаме ки менависад, намехе, нигоҳ мекунад, кас нависонад салом алейкум, мумкин аст шиносем ё ки нашинохтем, ягон чи, блок кун. Просто так неста и кор. Чӣ ба намефаҳмем? Гуспанд нестен ку. Бояд ҳамун Ҷамшед вақте нависа буд, ман сразу, мақсад, вай мекардам, занг зада буд. Насиб бидаям хеле. И корҳои худшан охи пасай Муҳаммадҷон худша ҳамон видеоро тамошо кунӣ, дар видео мега, ки ино ина худшо амният гуфтиян, ино хоин. Охи ман акиҷо медон, ту қатъи ман гап назадӣ, ту агиҷо медонӣ паданалати калки ва ё ман на дар пеши ман. Барое ки ҳамаш нақшаи общий, ҳамаш нақшаи общий худшон буд. Нақшаи худшаё бо но хеле рол бозӣ карда сода. Баъд Аюб қатъи Ҷамшед Шарипов қатъи но хоин гап зад ку, запись а партофта будам ку, ҳасте дар видео. Мегашт, ки мақсад номрош акиҷо ёфтим. Ман Аюб ҳамчун юрист мақсад хоҳиш кардам, ки қайти қатъи ҳамоно гап мезанӣ, мақсад чи коротан ку, як бор бугӯшу, ки мақсад. Гуфтагие, ки аму ами додагиаш айра мондум аз запись а, то есть ки да монтаж аввали видео да мондум. Вай бо гуфтаиш, ки байни худму не, ки Аюб мега, ки гуфт байни худму не, ки ман партофтам ба хотире, ки мақсад тоза будани ту маълум меша ҳамонҷа. Ман бо мегӯм, Муҳаммад, ки ту ягон маҳал мана пеша накарда дар ягон кор, и мана дар барномарам тиёрам намекунӣ. Ол меган эсем хай меқапа, ба худо қасам, онқа барномае дора, ки охи гуфти ҳам гапҳо чи чандин одаморам мақсад очрада местан. Чӣ хел и ана барнома надоштаи, мисолу? Э, ма барнома ай мӯи сарам даҳози мӯи сарам рехтана сар кардестай. Ами айни замонда агар ҳисоб кунӣ, барномаҳои ма ай мӯи сарам да зиёдтай. Пешакӣ ки бояд чизоере, ки бояд ки ма барнома кунам, ду қадар сари ма пирай барнома. Инами ҳозир инами баромадесай, ай барномаи оддӣ мада инами мушкилӣ омада, чунки мо як соат чи далакай запись кардаесем. Барномаи оддӣ ма қа запись намерава. Ман ҳамира ака истодам, ки як барномаи дига ма монум, ҳамин кора кунам. Чиен шумо? Не, Муҳаммад дар ин кор тамоман, ки тамошобино, тамоман Муҳаммад дар ин кор дӯст надорад, дар ягон ҷо мана пеша накарда, эфирам намега бибиро. Худам инам, ба худо қасам, уна ҳамин рӯз аже старка навиштем, ки Муҳаммада бугӯ, ки бироя видео кунем ё ки эфир кунем, ки намешава, ки мана дар личка дили ҷигарма хӯрдан шиносо, ки эй бача, эй духтар, чӣ гапа и мома бо бировардад. Мақсад гуфтам, хай, гуфтан Эсем Шарипов ҷавобаш намедиҳад. Гуфтам, ҷавобаш дода, гуфт, ки баъдан мақсад баъзе одамое, ки нав тамошо карданд, мақсад фикрҳои бад мекунанд, ки мардума калаша усу гаран карагия, ки то ки тай куни уно ки лесак шавай куна уно боша рангали қанчиқ бира ришта битрошу бира хита фалақ бикашда ягон ҷо. Ҳар гуфтӣ, ба худо қасам, худам мекушем ку, ту бояд давно хита мекуштӣ. Ба худо мерам, худма мекуши, мегум. Шармандаи беҳаёи лесаки қанчиқ мега, ки эсем вая фармид. Охо, агар эсем мефармид, ман тра мегуфтам, ки ту бикаш, бибирор, ту мана зора карди ку, беҳаёи шарманда. На ба пул тунистим туғрӣ кара, на бепул. Ман одаме нестам, ки мана ягон кас ба пул туғрӣ куна. Ша фаромӯш накун, бевата барам ба пул туғрӣ куна. Паданарад ӯ як миллионе, ки мардума ваъда метӣ, бира зан кӯдаки хита чӣ ку. Шумо паданарато ҳами як кас мемира ку, медавед думи мирдара, ки уҷа пул бигирем, кадом занои худту фалон менам. Мумкин оли уже карда суда бошанд. Ту ира фаромӯш накунӣ, духтари як каса мебирори, зани як каса як гап мегӯ, як даҳкарата мебинӣ. Дар қонунам гуфтагиян, дар ваёи худовандам, ки дар ягон кишт бе чиам намемонад. Бар падарат наълат, паданалати бобоҷони қанчиқ. 100-та видео буброрӣ, ту мана туғрӣ карарам наметавонӣ, дар ӯ туф карагиям. Ту як хоини, иншоалло серавно майлеш ҳози пул метӣ, тора мехарӣ, не ки худованда наметавонӣ харид яку. Иншоалло худованд ҳамта ғазабша ба боло оварда намегирад, ки ту фикр менӣ, ки модари ман тара дуо намена, мисол хешта борои мана та оҳи дилет наменан, ё ман худам тара оҳи дил намекунам, дуо намекунам. Ҳар рӯза дуот карда содам. Иншоалло дуои иқа муҳоҷиротра намегиранд. Колияра бурдӣ, тирма кардӣ, мисол оҳи дили зан фарзанди вай намегирад, ё ки иқа мардума мақсад чӣ мекунӣ? Хуни муҳоҷироро хӯрда безор шуда на муҳоҷиро. Ба худо қасам, напартои мардум дига дар ваё пулшу напартои. Охи дурӯға меган, ваё хизмат менан. Хизмати чӣ менан? Ай кисаи худаш мепартоя, мо худмо мепартоем. Ман ба ҳами занаким, ба ҳами қарз дорим. Любой збор решида, ба худо, 500 сум, 1000 сум мепартам. Худованд хайр шава, ки бояд нагӯям гапао. Ҳамун тари 100 каса бо 1000 каса, миллион каса мепартоянд. Мурдара дар мурда чанд сад миллион ҷамъ намеша, руша сиём менамаш дар кисаи хучои 50-50. Барои анми гапҳо хестан, мана чап гирифтан. Муҳаммад запись ам бисёре бад шида. Ма чӣ гуфтанем, ки 100-та видео биброра ку, инам та голи ки суратҳома бирор, пушти калама ғамат нестай. Ман и баромад кардан ма барои шумо набуд, зинокорои лесак. И барои ан баъзе дӯстое буд, ки менависанд, ки чӣ гапай. Вай дӯсто нестай, вай дӯсто нестай. Ҳами гапа, ҳами гапи такрорай. Дар вақти анам киам будак, ман ҳамаша ақора чап кардам, ҳамун гапҳом такрор. Як бор дига ҳисоб кунед, дар вақти ҳами Далерам будак, ҳами гапа гуфта буданд. Чӣ ба о тари гуфтаст, чӣ ба Муҳаммад Шарипов? Муҳаммад Шарипов отайт нестай. Муҳаммад Шарипов кор дора, блядь. Як гапа як бор мега Муҳаммад Шарипов. Чизере ки ҳози мо кардаистем, ки ман ответ ша додам аллакай. Ответ и ина ҳамин видеое ки неми ҳозир рафтаиста, неми соати дароз шид, бемаъне. Ман ҳамира ҷавоб шод дагим. Ина сураташ дар болои экран. Инами барномаай, ки ман полочка ба полочка гуфтагием, ки ира чӣ хел ба дом афтондан. Яъне ки чизере ки мо ҷавобша додагием, баъдан о кардаистем, бо айсар ҷавоб тем. Дар кадом аср шумо зиндагӣ мекунед? Кадом намуд махлуқи тупои тварен? Саволе ки дар саволе ки ду ҷамъи ду чанд мешава, гуфтагии чор мегардан, айсарака мегӯянд, ки ту ҳам ду ҷамъи дура чанд ай нагуфтӣ. Ман бояд бихезам, бугум чор? Не, ман бояд бихезам, бугум, ки тупои твар, ман ира ҷавоб додум камтар пеш. Ман не, хеле одамом аз шумо не бояд ки Момаҷон як видеоро такрор партоя, бояд ман такрор дар ҳамон ҷавоб диҳам. Гӯспандо, блядь. Дар як чиз ҳайронам, ки ҳамин қанд ноҳақӣ чи шид ҳамин нисбати Султонхона, чӣ қазанакора мақсад вай кардан, чо ҳамино беҷавоб мемонанд, мо ужо тамошо намекунем. Похуй ай, всем похуй ай. Ки чикор менавад? Ате хеста барои чӣ чӣ переживать кардисӣ? Ҳаме чиз бояд барои ту дарс шавад. Ина ҳаме чиз бояд барои ту дарс шавад. Не, яка ман муроҷиат кардам, ирӯз занг задам чанд ҷо, мақсад аризарам кардам, полни айсар кардам ҳамаи аризаҳоро. Мана ӯ дафъа аризама падарам хат карда буд, ба хотире гу хай вая май миҷаҳайд, мақсад дар кор неста, биё хапш кунемуниш. И бара ҳамхӯрию ғамхӯрия неста. Хай я тайди я аризаи дигаша худаш пул қатӣ харидагӣ буд, худаш медона қатӣ киё биромаду долия дод, аку ҳеҷ корш накардан. Аку уша хай ба рашта ки рафтод, падарам худаш қадш кард, гу дар кор неста, биёмунуш набироед. Баҳвай баҳму мардакиш фикр итра кард, ки мисол бачаи ғарми не, ки ту паданалат фикр накардӣ, ки мисол духтари ғарм вай ҳай якмуш ку мо ҳама май тоҷикистонем, не ки охи инам тари ҳарм меброя, баъд конфликт мене, баъд меган ғармиё чиян, ҷангандоз. Ту саги худозада, агар ту бирай ғарм, ба фикрам реза резат менан мардакош, не, занакош реза резат менан ба ҳами коре ки ту кардӣ, рӯи экран бировардӣ. И ай ҷавонмардӣ нестай. Ту ба эсен проблема дорӣ, бирои бахшиш пурсе, чӣ хеле ки тӯҳмат шикарӣ, хоин мегӯй, паданара. Ту факт доказать биёр, ба ӯ зуҳунут любой каса гуфтан, любой гапа гуфтан мегирӣ. Аюбам пештара қайд карак, раҳмат, не ки якта дастои ниявая мақсад се меган, намеган, ба худо мардак ҳози якта видеообращение короткий карай, худам да алоқа бурмад, гуфт тамоман мақсад ором бош, мо худмо медонем мақсад чия, ки чӣ хел мақсад тра тӯҳмат кардан, поставить кардан. Охи паданарат ҳамурам даҳму чи ҳози ти сага мега, ки ти паданарата мега, ки мега комментария бесоз бинависим, хоину мегӯй. Аюб хоина, девонае, нав дина дина парер ба фикрам омадаи Тоҷикистон. Любой кас аз шумо мебирои, хоин меге. Шумо гуноҳото бироям биган, мардума хоин меге. Ё ажатш мени, ё номро телефон табти, адрес табти. Кие шумо, чӣ корагаре бандитизм? Террористо шумо кай шуморо мебаранд, даф менан, ами парвардигор теста уволи ту кунан, анирури ва ту кунан, бигиран баран пажизни битиям бевото, баъд рӯи экран бироран, ҳай муҳоҷиро, баъд зани лангури қати зани момаҷон бишапанд ва бигам кашшак падари ёчат наалатвори гадои гаждагари паданалати оқи падари талбундара. Як гадо будӣ, як идача қоқа мегирифтӣ, да отар мекардӣ, ай душанби то шанбира мехӯрдӣ, димдими пишти Мадина мегаштӣ, мирдодӣ, симбод кан додан, симбоди флиёда гаштана димдимимон падана дару туф накарам. Ирӯз ака фикр кардӣ, Мадина да положение мақсад ниёзмандай бес, ака ман тавош бутӣ. Ман агар гишнагия бимирам, агар 10 миллиони дига қарздор бошам, ман тра туф карагим даруд. Ината бо мегумад я лесаки амқа зорае карагӣ, ки оли ман амуза писота бирору шарманда, оли айлангари бадат бинем трам, фаҳмидӣ? Падар модар, падар модари ҳами паданалато шумо тамошо намене. Падар эсем агар мезанад, ту падар надори худат, лангули, ту ай зино тавлад чидагии худат ё ай ҳамсоя. Ти я падар я мерасӣ, падар я одами ба обрӯе, ки ай тарбияи фарзандаш маълума, ки чӣ хели одамай. А ту ай тарбияи ту падарта маълума, ки чӣ хели ту ай зино ба фикрам таваллуд шидагӣ, ки я паданалати падарат намега, ки ту духтарои мардума набирор. Ман якум одам нестам, ту мана рӯи экран мебирорӣ, любой ниёзманда ту бировардагӣ, ина бинеш, ина чалаш, ина мошинш, ина иҷаш. Э, ту маньяки чӣ, те паданалати падари ёчат наалатра. Дига Муҳаммад намеша, ман ака популярный. Ту як бор дигам гуфта будӣ, ки вақте ки чӣ кишидӣ, уже дига публичный, мақсад популярный, баъд дига натарсай сурато. Ака ман хидмам ку ҳозир дига наметарсам, беира ман хидм канал ҳуй карам, мақсад корома бурда содам. Ана ай ҷавру баъд популяр намебинӣ, видео кунӣ яву дига корора. Худованд хуната бисӯза, ми зани як каса бировардӣ, духтари як каса бировардӣ. Чӣ духтарора да оҷа мақсад пас заде, бурде, лати қинч каранда, уна султонхуна пулошро гирифте, чӣ коро карде, хесте ба ёра тарс мунде. Фақат духтаро камбағал тамене не ки чуа ягон шербачае нест, ягон шермарде ки ҳаминёро бара дар сари я бутилка бишуна. Я видеоро партофта будан, як рӯз дида будам дар группа. Дигар ростӣ баъд бирмадам ай группа. Одами гунаҳгор аз сари бутилка намешуна, одами камбағал аз сари бутилка мешуна. Гунаҳгор сум метия, мебироя. Не, ман мегӯм ки мақсад бачаҳо бикунанашда. Сум метия, мебироя пулдор. Сум метия, пулдор аюҷа мебирояд, даҳмиҷа нест. Охи, ана ҳаму шермарда сум метия, мебироя. Вот так. Ино ҷазои бояд сари бутилка бигиранд. Чӣ хел аҳдияра вай кардан, мисол, чӣ хел нау занако, на пай Анварби ва пай Саломат инора қестан туҳмат кардан, я занакое ки ва ё мисол соҳиби келни навери димод мешаванд. Ман иншоалло қасди ҳамаи ҳамун занакое ки шумо бироварде дар рӯи экран ку, иншоалло қасди ҳамаи вая шумо мегирем. Я фаромӯш накунед, я ман худам тоқа ман на поставщик, мана беоврӯ карде, мана гуфте ай ҷавру тамошо менӣ ба тамоми мақомотро то болои болора набаром, ту намемонам. Ман бояд Тоҷикистон мақсад оли нарам, ба хотире ки кредит дорам, не ки маҷбуре мешавам ки ман ака прямой худам бихезам, бираму баъд нолишои лангариамону гун тамошо кунед, ки хуб менан ами шои шуморо метирошанд, ин ами тариёи шуморо хуб ту менан, барои ки шумо исломам пас задагиеву ҳамарам сагои лаини лесаки лангули қанчиқ, барое ки шармдагарит бурмад, овру ту рех. Дига ягон каси ҳастон пул ту намепартоя. Шумо субҳоналло, алҳамдулиллоҳ мегуфте, бурмада қанчиқи ту, зинокори ту хесте усу тов доде, суратҳои як сол пеш, видео як сол пеша бировардан, биге момаи қанчиқи шилуха зан такадум узе зани муҳоҷиро менемишеоло оли бесту. Ту фикри падари мана накари, фикри бародари мана накари, фикри хештавори мана накари. Хуна сӯхта, хуната насӯзум, намемонумад. Гадои дузи пада налад чие ки Муҳаммад басш менем, ак уже дига хчам видеорам ба филм 2 соат гузашт. Ӯ як қанчиқа ёхи чиш бугум, я лесакан, я лесака чиш мегӯяй. Халқ уже мефаҳмидагиш мефаҳма ки Муҳаммадҷон, агар одамеш ки нафаҳма, агар чӣ корешам кунӣ, намефаҳма. Ба ҳамин хотир ман хоб. Хоб, ман истодам ки ҳисоби нагӯй ки бо гапот монда буд, гап табридем. Не, тамом. Ман ҳам мегӯм ки ҳамо ҳазор сурат ман бирора пехе ҳай, фаҳмидӣ? Бевай зантам дига метунӣ ки дар бараш бирорӣ. Оли одам пайдо меша, бевай зантам мебира, суратҳои голи ма биронем, калаи манамуна голи ки бироруш пехе ҳай. Барои ту худат никто мешавӣ. Ман не, ман киям? Ман де занаки оддӣ, ман не ҳоҷиям, не гуфти ягон чизи дига. Айрӯи ти саг мана хунагиём қатим гапам намезанан. Охӯи кори кардаги та кардӣ, ана кори кардаги ман дальше менем бо қати ту. Ман дига экран намебирам, ман ба коғази қалам қати менем тара. Хоб, инам хеле гап кор, бародаро. Фикра хайхтона дар комментария бинависен. Хай, ага барномаи ма бо стили худам қатӣ айрӯзи сешанбе давом дора. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.